امروز 2 март дар филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев нахустин анҷумани дуруҷиначиёни ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милисияи шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар кори анҷуман сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе генерал-майёри милисия Ҳамидзода Бароталӣ, муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед, ҳамоҳангсози миллии оид ба ислоҳоти милисия полковники милисия Ҳамдамзода Валихон, муовини сардори раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон полковники милисия Ҳотамзода Сайдаҳтам, муовини шӯрои ҷамъиятии оид ба ислоҳоти милисия дар шаҳри Душанбе Гулпари Латипова ва 1000 нафар дуруҷиначиёни ихтиёрӣ ва кормандони ғайриштатии милисияи пойтахт иштирок доштанд. сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе генерал-майёри милисия Ҳамидзода Бароталӣ қайд намуд, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе беш аз 3000 нафар дуруҷиначиёни ихтиёрӣ фаъолият мекунанд. тибқи барномаи ислоҳоти милисия барои солҳои 2020-2025 ҳамкории мақомоти милисия бо ҷомеа яке аз самтҳои афзалиятноки рушди милисия ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз робитаю ҳамкории зич бо аҳолӣ ба роҳ монда шуда ба ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ сафарбар намудани шаҳрвандон аз ҷумла дуруҷиначиёни ихтиёрӣ самаранок ташкил карда шудааст. чунончи бо мақсади тақвият бахшидани фаъолият дар ин самт дар давоми соли 2022 сардорони ситоди дуруҷинаҳои ихтиёрӣ дар якҷоягӣ бо масъулини раёсат шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи шаҳри Душанбе ва нозирони минтақавии милисия 126 маротиба бо аҳли ҷамоатчигӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе суҳбату вохӯриҳоро баргузор намуданд. қайд гардид, ки дар давоми соли 2022 дар пойтахт зимни хизматбарӣ бо ёрии дуруҷиначиёни ихтиёрӣ 127 ҷиноят муайян ва ошкор карда шудааст. инчунин аз ҷониби нозирони минтақавӣ бо ёрии бевоситаи дуруҷиначиёни ихтиёрӣ 9112 адад ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шудааст. дар ҷараёни анҷуман бо ибтикори роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе тӯи домодии корманди ғайриштатии милисия Негматов Бахтовар, ки ҷавони фаъолу пешқадам ба шумор меравад, дар вазъияти тантанавӣ маросими ақди никоҳ доир карда шуд. аз ҷониби роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба сардорони ситод ва дуруҷиначиёни ихтиёрии милисияи шаҳри Душанбе, ки зимни баргузории чорабиниҳо бо мақсади таъмини тартиботи ҷамъиятӣ иштироки фаъолона доранд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон барномаи консертӣ намоиш дода шуд.